бори нахуст шабакаи телевизионии Nickelodeon соли 1977 дар Штатҳои Муттаҳидаи Америка таъсис ёфтааст. Аммо имрӯз мо дар бахшамон шуморо бо таърихи як қисмати бузурги ин шабакаи телевизионӣ Nickelodeon Movie ошно хоҳем намуд. Соли 1995 бахши филмсозии Nickelodeon барои таҳияи филмҳои бадеии дарозмуддат таъсис дода шуд, ки истеҳсоли аввалинаш аз рӯи романи Луиза Фитцжу филми Ҳаррити ҷосус буд, ки беш аз $100 миллион фоида овард. албатта ин муваффақияти манфиатовар боиси он гардид, ки дар оянда ширкати навтаъсис ба самти филмофарид таваҷҷӯҳи зиёд намояд. Дар моҳи майи соли 1999 ширкат карикатураҳои нави худ Губка Боб ва Квадрат Ништаниро муаррифӣ намуд, ки дар рейтингҳои муаррифӣ зуд ҷойҳои аввалро касб карданд. дар семоҳаи аввали соли 2004 Nickelodeon серхаридортарин шабакаи телевизионӣ барои пахши ҳамарӯза пеш аз Turner Broadcasting System NTN гардид. 28 сентябри соли 2009 нишонаи кӯҳнашудаи ширкат ба ҳуруфи сеандозаи аниматсионӣ Nickelodeon иваз карда шуд. ҳамзамон он ҳуқуқи пахши силсилафилми Сангпӯшҳои ниндзяро ба даст меорад, ки аз соли 2012 то соли 2017 тавассути шабакаи телевизионияш пешкаши бинандагон гардид. филмҳои Nickelodeon Movie дар якҷоягӣ аз ҷониби Viacom CBS бахши Paramount Pictures таҳия ва ё паҳн карда мешаванд. бузургтарин филмҳои сердаромади ширкат Сангпӯштҳои навраси ниндзя соли 2004 бо $493 миллион даромад, саргузашти Тинтин соли 2011 бо $374 миллион фоида ва Губка Боб соли 2015 бо даромади $323.4 миллион ба ҳамагон маълуманд ва мудом маҳз ба ҳамин филмҳо ширкат миёни мухлисон шинохта гардид. дар соли 1993 Nickelodeon бо 20th Century Fox барои истеҳсоли филмҳои ҳунарӣ шарномаи дусола баст. 25 июли соли 1997 студия филми масакавии дигареро бо номи Бургери Хуб ба экран баровард, ки он бо иштироки ҳунармандон Кенан Томпсон, Карл Митчелл, Эба Вигдоа, Дан Шнайдер, Шар Ҷексон, Ҷош Сервер ва дигарон наворбардорӣ шудааст, ки даромади умумияш ба $24 миллион расида буд. 21 декабри соли 2001 студия аввалин филми тасвирии CGI бо номи Ҷимми Нейтрон Вундеркиндро баровард. он дар асоси силсилаи филмҳои кӯтоҳмуддат таҳия шудааст, ки соли 1998 дар шабакаи телевизионии Nickelodeon пахш шуданд. филм муваффақияти муҳим дар Америка $80,936,232 ва дар саросари ҷаҳон бошад $102,992,536 даромад ба даст овард. 24 марти соли 2002 ин филм нахустин истеҳсоли ширкат буд, ки маротибаи аввал ба ҷоизаи Оскар пешбарӣ шуда буд. ҳамин гуна муваффақиятҳои Nickelodeon Movie бо маром идома меёфт. 21 августи соли 2006 он ба як қисмати ширкати Paramount Pictures дохил карда шуд. аз соли 2020 персонажи маъруфи Губка Боб, ки рамзи Nickelodeon Movie аст, бузургтарин дороии ширкат ба ҳисоб меравад. айни замон қароргоҳи ширкат дар шаҳри Лос-Анҷелеси штати Калифорнияи Америка ҷойгир аст.